рӯзҳои 10-11 феврали соли равон дар шаҳри Душанбе чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ баргузор гардид. мусобиқа дар маҷмаи варзишии донишгоҳи миллии Тоҷикистон доир шуда, дар он беҳтарин паҳлавонони мамлакат аз минтақаҳои гуногун ширкат намуданд. дар ин чемпионат паҳлавонон барои дарёфти унвони қаҳрамонӣ ва роҳхат ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ бо ҳам рақобат карданд. дар рӯзи аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ паҳлавонони зиёде аз тамоми гӯшаву канори мамлакат миёни ҳам рақобат намуда, беҳтаринҳо ба гирифтани ҷойҳои ифтихорӣ сазовор гардиданд. дар рӯзи якум қувваозмоиҳо аз рӯи 3 вазн миёни мардон ва 2 вазн миёни занон сурат гирифт. аз ҷумла дар вазни 60 килограмм Раҳмиддин Азизов соҳиби медали тилло, Ҳақдод Гулов соҳиби медали нуқра, Сайвализода Сайнабӣ ва Аҳмадов Нурулло соҳиби медали биринҷии мусобиқа гардиданд. дар вазни 65 килограмм бошад Сарвар Абдушукуров медали тилло, Ёсин Бобокалонов медали нуқра, Муҳаммад Салимов ва Муслимбек Каримов медали биринҷиро соҳиб шуданд. дар миёни бонувон рақобат аз рӯи 2 вазн 57 ва 63 килограмм ҷараён гирифт. аз рӯи вазни 57 килограмм Аҳлия Муминова сазовори медали тилло, Насиба Карликова сазовори медали нуқра, Рӯзигули Ҳасан ва Рӯзафзун Бекназарова сазовори медали биринҷӣ гардиданд. дар вазни 63 килограмм бошад Ҷонона Назарова бо гирифтани медали тилло, Қурбонгул Ҳалимова бо гирифтани медали нуқра ва Камила Мамадназарова бо гирифтани медали биринҷии чемпионат мушарраф гардиданд. ниҳоят қувваозмоӣ миёни мардон аз рӯи вазни 71 килограмм ҷараён гирифт, ки дар натиҷа Абдуллои Ориф медали тилло, Шеравлиё Исоқов медали нуқра, Рамазон Лифаев ва Меҳровар Чақалов медалҳои биринҷии чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингириро ба даст оварданд. давоми 2 рӯзе ки дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ баргузор гардид, аз тамоми гӯшаву канори мамлакат варзишгарон ширкат намуда беҳтаринҳо қадрдонӣ гардиданд. ёдовар мешавем ки ғолибони ин чемпионат ҳуқуқ пайдо менамоянд ки тирамоҳи соли равон дар чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ ширкат намоянд. дар солҳои соҳибистиқлолӣ ба ин намуди варзиш дар мамлакат таваҷҷӯҳи махсус равона гардид. ин аст ки бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соҳаи варзиши мамлакат дигаргуниҳои куллӣ ба вуқӯъ пайваста рӯйдоди муҳими таърихӣ ба амал омад, яъне гӯштини миллӣ, гӯштингирӣ мақоми ҷаҳонӣ гирифт. ҳамин аст ки имрӯзҳо аз рӯи ин намуди варзиши суннатии тоҷикона дар тамоми гӯшаву канори ҷаҳон чорабиниҳои мухталифи сатҳи баланд баргузор карда мешаванд. парсол ҳам 2 карат қаҳрамони мусобиқаи байналмилалӣ дар худи Тоҷикистон гаштам ва ҷоми раиси шаҳр ва мусобиқаи байналмилалӣ ки дар Панҷакен баргузор гардид, ман дар ин мусобиқаи бонуфуз тавонистам байрақи ҷумҳурии Тоҷикистонро парафшон намудам. ва чӣ гуна шумо дидед ки имрӯз чӣ хел ҳарифҳо ба қувват буданд, сухбатҳо бо шиддат мерафтанд ва ин ҳама талоши кӯшиши ғайратиҳои шабонарӯзӣ буд ки ман тавонистам ки дар ин қаҳрамонии Тоҷикистон сазовори ҷои аввал гаштам. чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ дар рӯзи дуюми баргузории он низ бисьёр бошиддат сурат гирифт. варзишгарон барои ба даст овардани роҳхат ҷиҳати иштирок дар чемпионат барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе ва чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ миёни ҳам рақобат намуданд. дар ин рӯз қувваозмоӣ аз рӯи 5 вазн
1 вазн миёни занон ва 4 вазн миёни мардон доир гашт. бо хулосаи якдилонаи доварон аз рӯи вазни 78 кило маҳмадшариф наҷмиддинов мақоми якум, субҳиддин халилзода мақоми дуюм, некрӯз каримзод ва қоим шукронов мақоми сеюмро соҳиб гардиданд. дар вазни 86 килограмм бошад медали тиллои мусобиқа насиби ҳақназар назаров, медали нуқра насиби беҳрӯз эмомов ва медали биринҷии мусобиқа насиби некрӯз ҳасанов ва алишер саидов гардид. бонувон дар вазни 70 килограмм ба майдон баромада мақоми аввалро шоҳида қаландарова, мақоми дуюмро гулафзо гулова ва мақоми сеюмро шукронаи манучеҳр ва моҳира сафарова касб намуданд. дар вазни 95 кило бошад аз миёни паҳлавонон муҳаммадиқбол тошев ба гирифтани медали тилло, туйчибек шарифов ба гирифтани медали нуқра, исроил раҳимов ва акмал муродов ба гирифтани медали биринҷӣ мушарраф гардиданд. аз рӯи вазни ниҳоӣ яъне ҷамъи 95 кило шарифҷон назриев медали тилло, хуршед маҷидов медали нуқра, шакармамад мирмамадов ва дадахон қурбоналиев медали биринҷии чемпионатро ба даст оварданд. имрӯз тайёрии мо хуб буд. рақибон барои мо на он қадар мушкил афтонданд. ба осонӣ хушбахтона тавонистем ки ба ҳама ҳарифон ғолиб бароем ва сазовори медали тилло гардем. омодагиҳо бисёр ҳам дар сатҳи хуб буд бо ҳамроҳии мураббии худ Темур Раимов ва Суров Абдураҳмонов ки машқҳои дастаҷамъона гузарондем ва дар як рӯз 2 то 3 маротиба тамрин мекардем ва имрӯз натиҷаи тамринҳо ба мо як натиҷаи хуб доданд ки тавонистем ҷои аввал ишғол намоем. аз дастаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар ин мусобиқаи барои ҷоми раиси шаҳр ва чемпионати ҷаҳон мубориза мекунам ва дуюм ҳарифи худро бурида ба даври сеюм мегузарам ва кӯшиш мекунам ки боз машқу тамринҳои худро зиёдтар кунам ва Тоҷикистонро дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ намоем. ман аввалин бор дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон байни калонсола иштирок мекунам ва дар ин нахустин маротиба ки иштирок кардам чемпион шудам дар ин вазн, вале дар мусобиқаи ҷумҳурии Тоҷикистон, мусобиқае ки байни калонсолон гузашта буд, дар он ҷо ҳам ҷои аввалро гирифта будам. ҳамагӣ имрӯз ман 5 рақобатро пушти сар кардам ки рақобати финалиам ин бо як рақиби бузургсолам ки аз ман хело як бузургсолтар аст, калонтар аст. ман медонистам ки Ҳақдод Гулов яке аз чемпиони бисёркаратаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, оид ба гӯштингирӣ ва он корҳое ки он тамринҳое ки бо устод Собиров яъне Манучер Собиров карда будем, ман фикр мекунам самара дод ва ман ҳамин корҳоро ҳам карданӣ будам ва инро кардам, самара дод. намудҳои варзиши миллӣ ҳамчун нишонаи соҳибфарҳангӣ барои миллати тоҷик рамзи матонат, ҷасурӣ, тавоноӣ ва далериву шуҷоат мебошанд ки ба таблиғи арзишҳои волои миллӣ ва таъмини солимии ҷомеа равона карда шудаанд. дар замони соҳибистиқлолии Тоҷикистон зери ҳидояту дастгириҳои ҳамешагӣ ва сиёсати варзишпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон намудҳои бозиҳои миллии варзишӣ бахусус гӯштини миллӣ гӯштингирӣ аз нав эҳьё шуд ва мунтазам рушд меёбад. тасмим гирифтем ки пеш аз чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон марҳилаи дуюми чемпионатро баргузор кунему беҳтаринҳоро ба ин ҷо сафарбар намоем. аллакай мо дастаи мунтахаби вилояти Хатмонро ҷудо намуда ба ин ҷо овардем, ба як медали тилло мушарраф гардидем. гӯштини миллӣ хурсандӣ мо мардуми шарафманди тоҷик канор надорад ки гӯштини моро аллакай ҷаҳон мешиносад. гӯштини мо дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ шудааст. маҳз бо дастгириҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон ва хусусан раиси шаҳри Душанбе имрӯз гӯштини мо ҷаҳонӣ шудааст. мақсад аз сари вақт баргузор намудани чемпионати
ҷумҳурии Тоҷикистон байни калонсолон ва наврасон аз он мебошад, ки мо дар пеш мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дар нақша ҳаст. аз ҷумла ҳафтумин ҷоми муҳтарам раиси шаҳри Душанбе ва дуюмин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ, ки мизбонаш худи шаҳри Душанбе ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. баъзами ду мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ боз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ, яъне ки наврӯзӣ дар нақша аст, ки хеле ки мо медонем ҳарсола дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар фасли баҳор, дар даврони наврӯзӣ мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ, яъне ки дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дар вилояти Суғд, дар вилояти Хатлон мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ гузаронида мешавад. аз ин лиҳоз моро зарур аст, ки дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистонро сари вақт муайян кунем ва ба тамринҳои доимӣ тими мунтахаб яъне ки машғул шаванд. ин миллатро, ин давлатро бо воситаи варзиш яъне ки парчамашро барафшон гардонад. баъди полуфинал финал баромадем, як нафарро мағлуб намудам, даври ниҳоӣ баромадам. ҳоло дастгириҳо хеле зиёд даста метавонанд духтаро ки баромад кунанд. дар намуди гӯштини миллӣ духтаро хеле зиёд шудаанд аз ҳамаи ноҳияҳои Тоҷикистон, аз ҳама шаҳру вилоятҳо. ташаккури зиёд мегӯем ба пешвои муаззами миллат, ки чунин шароитҳоро муҳайё карданд барои духтарон, ки дар чунин мусобиқаҳо иштирок намоянд ва ҷоизи сазаворро мегиранд. мо духтаро кӯшиш мекунем, ки мусобиқаҳои сатҳи баланда иштирок намоем ва парчами Тоҷикистонро баланд бардорем. ҳамзамон дар ин раванд бо таваҷҷӯҳ, дастгирӣ ва талошҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таи чанд соли охир мусобиқаҳои сатҳи баланди байналмилалии варзишӣ низ оид ба гӯштини миллӣ гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷоми раиси шаҳри Душанбе дар пойтахти кишвар баргузор шуданд. таваҷҷӯҳ ва иштироки бештари варзишгарони машҳури олам дар ин чорабиниҳо гувоҳи возеҳи он аст, ки гӯштини миллӣ тавонист қаламрави худро васеъ намояд ва мақоми байналмилалиро соҳиб шавад. дар баробари ин либоси ягонаи гӯштингирон низ бо рамзҳои хоси худ тасдиқ карда шуд. من کوروش خسرویار هستم، مدیر فنی فدراسیون بین‌المللی گوشتینگیری که در تاجیکستان فعالیت. هر کشوری میراث باستانی خودش همیشه حفظ می‌کنه. من خوشحالم که در واقع این کشور با تمدن بیش از 5000 سال میراث خودش که همون کشتی هست حفظ کرد و اون به عرصه بین‌المللی معرفی کرد با دستور سفارش‌های رئیس جمهور محترم تاجیکستان و امام علی رحمان و تلاش‌های رئیس محترم شهر دوشنبه آقای رستم امام علی این ورزش به سرعت جای خودش پیدا کرد و در مدت کوتاهی حدود 73 تا کشور به عضویت این فدراسیون بین‌المللی درآمدند و در واقع همه قوانین و مراحل اینکه کمربند، داوری و مربیگری همه از نو شد و به روز بر اساس طلبات روز دنیا نگارش شد. این مسابقات با توجه به اینکه برای راه خط گرفتن به 2 تا تورنمنت بسیار مهم هست، هفتمین دوره جام رئیس شهر دوشنبه و دومین دوره مسابقات جهانی که از 27 تا 31 آگوست در دوشنبه برگزار میشه. به خاطر همه مدعی‌ها و همه ورزشکارای خبره در این مسابقات شرکت کرده بودند. در 2 روز شما رقابت‌های بسیار نزدیکی رو دیدید که همه نشان از این داره که همه این شوق و ذوق دارن که به عضویت تیم ملی در بیان و در مسابقات بین‌المللی و جهانی حضور پیدا کنند. طول 5 سال می‌شود که در گوشتنگ ملی، طرز گوشتنگ ملی تمرین می‌نمایم. 3 مرتبه در مسابقه گوشتنگ ملی چمپیون جمهوری شدم و امروز در این مسابقات اشتراک داریم و 1 تا غالب آمدیم. و ما با همراه مربیان کوشش می‌نمایم که باز در سطح جمهوری و بیرون از کشور آمادگی خوب دیده و قهرمان جهان شویم. در سال 2025 در مسابقه جمهوری آید به گوشتنگری در دوشنبه بین جوانان برگزار گشت و من سزاوار جای سوم گشتم. در آینده
پرچم جمهوری تاجیکستان را در عرصه بین‌المللی پرافشان میکنیم. مسابقه جمهوری تاجیکستان بین کلانسال‌ها در تالار مجمع دانشگاه ملی چنانه که ما دیده ایستادیم عین حال مسابقه در سطح خوب گذشته ایستاده است. نفرایی که در مسابقه جمهوری جای نمایان را اشغال می‌نمایند مسابقه چمپیونات جهان اوید به گشتنگیری برگزار می‌گردد اشتراک کرده می‌توانند. بگوسته و توجه پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان و شهردار دوشنبه محترم رستم امام علی در مملکت گشتن ملی رشد یافته ایستاده است. با استفاده از شرایط‌ها ورزشگران ما می‌توانند در چاره‌بینی‌های سطح جهانی اشتراک نمایند و پرچم وطن را بلند بردارند. ثمره دستگیری‌های پیشوای ملت محترم امام علی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امام علی است که ورزشگران تاجیک در بانفوذترین مسابقه‌های جهانی پرچم دولتی تاجیکستان صاحب استقلال را با پیروزی‌هایشان بالا می‌بردارند که این مایه افتخار هر یک تاجیک و تاجیکستانی است.